авохури раиси шаҳри турсунзода муҳтарам сиҷауддин саломзода, прокурори шаҳр шарифзода мирзошариф раҳмон, сардори шӯъбаи вазороти корҳои дохилӣ искандарзода муҳаммадшоҳ бо сарварони муассисаҳои таълимӣ ва маорифчиён баргузор шуд. раиси шаҳр зимни суханрониҳои худ қайд намуд, ки маориф яке аз соҳаҳои муҳим ва афзалиятнок ба шумор меравад ва пешравии ободии ҷомеа аз он сахт вобастагии калон дорад. аз чӣ бошад ки солҳои охир сатҳи дониш дар муассисаҳои таълимӣ паст рафта, миёни ҷавонону наврасон ҷинояткорӣ бештар ба қайд гирифта мешавад ва дар ин самт бетарафии омӯзгорон ва волидайни хонандагон ба назар мерасад. шаҳрдори турсунзода сиҷауддин саломзода ба сарварони муассисаҳои таълимӣ ва маорифчиён супоришҳои қатъӣ дод, то ки пеши ҷинояткориро гирифта хонандагонро ба таълиму тарбия ҷалб намоянд. баъдан прокурори шаҳр шарифзода мирзошариф раҳмон ба сухан баромада доираи ба миён омадани ҷинояткорӣ сабаб ва пайдоиши амалҳои нангину ношоиста дар ҷомеа суханронӣ кард. ном бурда изҳор дошт, ки бепарвоию беаҳамиятии мардуми ҷомеа ба он оварда расонидааст, ки имрӯз ҷавонони мо бештар ба ҷинояткорӣ даст мезананд. мо дар ин толор маротибаи сеюм аст, ки дар ин масъала гап мезанем, кӯшиш мекунем, ки ҳамин ҳодисаҳои нангин бо кадом роҳе ки набошад бояд пешаш гирифта шавад. барои ҳамин ва пешгиру бартараф кардани чунин омилҳо ва чунин ҷиноятҳои вазмин соли 2011 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд қабул гардид ва мақсади асосии ин қонун аз он иборат буд, ки масъулияти падару модар, масъулияти омӯзгор баланд бардошта шавад. ба кадом мақсад? ба он мақсаде ки мо фарзандонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, инсондӯстӣ, ҳурмати эҳтироми қонун, дар рӯҳияи ажгузорӣ бо арзишҳои миллӣ, умумибашарӣ, фарҳангӣ тарбия намоем. имрӯз мо шоҳиди он шуда истодем, ки талаботи ин қонун аз тарафи шумо амалӣ намегардад. ман ҳамаи шуморо гунаҳгор кардани нестам. онҳоеро гунаҳгор мекунам. онҳоеро дар ин ҳодиса сабаб медонам, ки имрӯз бевосита ба ин ноболиғон дар як мактаб буданд. имрӯз онҳо медонистанд, ки онҳо чӣ нафароне ҳастанд. имрӯз онҳо медонистанд, ки онҳо чӣ хел мехонданд, чӣ хел рафтор доштанд, чӣ хел ахлоқ доштанд. дар ҳақиқат раиси муҳтарам дуруст гуфтанд. вақте ки мо характеристика талаб мекунем тавсифнома, бовар кунед, як тавсифномае медиҳанд, ки вая бояд дар дила ҳамроҳ накунед. вая барои ягон орден доданд ё барои ягон медиҳанд. то кадом дараҷа баъзе мо беинсоф шудем, бевиҷдон шудем. ақаллан вақте ки тафшот талаб мекунад, гапи ҳақ гӯед. барои ҳамин дар ҳамин қонун омадааст уҳдадории падару модар, уҳдадории омӯзгор. баъди падару модар дар қонун омӯзгор омадааст. чунки саъатҳои тӯлонӣ бо ӯ нишаста кор мекунад, фаъолият мекунад ва бояд монанди фарзанди худ тарбия кунад. имрӯз мана мо шоҳиди ин ҳастем. соли гузашта ҳамаи шумо шоҳид будед, ки муаллимон худашон ба ҷиноятҳои вазнинтарин, нутиштарин даст заданд. имрӯз шогирдонашон. ҳолонки вазифаи асоси мо мувофиқи мана ҳамин қонуне, ки имрӯз дар даст дорем, вазифаи ҷонии мову шумо аст. вазифаи ҷонии мову шумо аст. ҳамин талабагони ҳамин мактаб инам фарзанди шумо аст. инам фарзанди шумо аст. бояд монанди фарзанди худ муносибат кунед. монанди фарзанди худ бояд тарбият кунед. монанди фарзанди худ бояд ғамхор бошед. ана дар он сурат мо метавонем ки талаботи қонунро амалӣ кунем. ҳамаи ман ҳамин сабабҳои содир шудани ҷиноят, ҳамаи ҳамин сабабҳо мана иҷро накардани талаботи ҳамин қонун аст. сардори шӯъбаи вазороти ҳукуматшон низ дар навбати хеш суханронӣ карда аз сарварони муассисаҳои таълимӣ ва омӯзгорон хоҳиш намуд, ки насли наврасро ба роҳи дуруст ҳидоят намуда дар қалби онҳо ҳисси ватандӯстию меҳанпарастиро бедор намоянд. ва имрӯз аз ҳама табақаи
جامعه دیگه زیادتر شما استادان مربیان محترم باید شما زیادتر حس مسئولیت در رعایت قانون داشته باشید. شما باید نمونه عبرت باشید تا که مردم عادی همسایه شما رو ببینن که امروز مردم منصبدار وظیفه‌دار زیاییان قانون رعایت میکنن. زندگی اینا از زندگی ما خوبتر است و همیشه اینا خوبتر است. البته این کار خوب است تا که مردم همه یک دوره باید قانون رعایت کنند. با همگان معلوم است که پیام این سوره محترم اساسدار سول وحدت ملی پیشروی ملت قریب 2 ماه در تمام تشکیلات اداره‌ها مورد آموزش قرار گرفته بود و اگر دقت داده باشید محترم پیشروی ملت سفارش دادن به وزارت معارف و علم تا که قانون جمهوری تاجیکستان درباره قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تربیت فرزند و درباره آزادی وجدان و اعتیاد دینی در مکتب‌ها مورد آموزش قرار داده. یعنی که الان ضرورت امروز پیش آمده است. رهبر دولت ضرور شمردن که امروز ما باید که آموزش قانون را در مکتب‌ها براهمانیم. و هر یک سخنی من فکر میکنم هر یک سخنی پیشوی ملت این برای ما امر است، فرمان و سفارش است. چون که هر یک سخنی من کس میگم برای منفعت، برای پیشرفت، برای بهتر شدن سبب زندگی ما است. در فرجام از اهل تالار دعوت به عمل آورده شد تا که برای پیشگیری جنایتکاری بی‌فرق نباشند و توانند یک جوان را از راه بد به راه درست زندگی روانه سازند. صابر جان سیدوف، ظفر حسنوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.